Ассалому алейкум дӯстони азиз. Старт бозии 11-ам дар канали Бози ТЖ 01. Чӣ ки бисёриҳотон хоста буден дар бозии 11 яктане дта Opel Astra ҷива, якта дига Lada Priora. Мошино ҳамаш молодёжниям. Дар насиби кадоме ки инами Lada Priora меояд, номерош падаркай. Дар бозии 11 фақат исета мошин нестай. Обши 50-та приз мешавад ки 25 000 рублаи русӣ мешавад, 27-таи дига 2000 рублаи русӣ мешавад. Нархи билети мо ба ҳама дастрас аст дӯстони азиз. Як билет 350 рубл, 3 дона билета 1000 рублда гирифта метавонед. Обши дар ин бозӣ 2800 дона билет иштирок мекунад. Тарзи билет гирифтан оддӣ ай. Агар шумо ай Федератсияи Россия билет мегиред, ина картаи Сбербанки мо 350 рубла даами картаи Сбербанк мегзаронед, чекша сохранит карда дар ини WhatsApp мо равон мекунед, номи билеттона интихоб мекунед, иштирокчи бозӣ мешавед. Бародарое ки ай Тоҷикистон билет мегиред, корди миллиам дар ҳамин болои экран мешавад. Дар ҳам корди милли перевод мекунед, ҳами 350 рубл чанд сум мешавад, равон мекунед, чекша шумо ҳам дар WhatsApp роӣ мекунед, номи билеттона интихоб мекунед, иштирокчи ҳами бозӣ мешавед. Бародарои азиз, ба ҳаматон бурдборӣ дар ҳами бозии 11. Мошинҳои бозии 11 дар шаҳри Душанбе қарор доранд. Бозии худаш дар прямой эфир дар канали Бози ТЖ 01 мегзарад. ҳангоми бурд кардани шумо аз Федератсияи Россия хитонам набошед, мошинҳо ба ягон хеш табортон ба касе ки хитон равон мекунед, бе ягон ташвиш супорида мешаванд. ба ҳаматон як бор дига бурдборӣ ҳаракат кунед, тезтар бозира гузаронед.